салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайр бошад духтаро. Духтарако навори имрӯз аст бозам анамин намуд платьёи материалошон белмандоай духтаро. Аҷоибот качество дорад, баъд разрез дорад духтаро. 250 буд? 250 сомон нархи дона шайкаси оптун мегирад, чи арзон мекунад духтаро. Ина расветкош 12 та ранг дорад. Ини рангои ҳамаи ҳамаи духтарако. Размера чанд то чанд бошад? 46 то 56 размер ҳаст духтарако. Иношам 250 ё модаи навша духтаро. Ирам ҳамчунин нархиш 250 сомонӣ. Бори новинка. Нархи донаи оптун гирад, чи арзон мекунад. Суруға духтаро бозори Корвон 11 дар розаи тарафи Тило бозор духтаро 5 қатор. Касе наздик дидан мехоҳ марҳамат метонем биён бозор биён. Касе дастафка мехоҳ нашо дастафка рақамҳои савдогара ман дар рӯи экран мондам. Марҳамат карда нависем. Ин ёра чанди мегӯен? Нархуша пирс. Ин ёра нархуша бигӯен. 200. Ё 200 наи ва ё ипекой чи ипекой дой? Духтаракони ипекора диден 4-5 та ранг дорад. Нархошон 200 сомонӣ. Ина намудиш омадаги нигоҳ. Ина кабуча даиҷа баъд ранги вай дорад. Салатви дорад духтарако. Ирам аҷоибот хушро баъд разрез дорад. Тыгма дорад духтарако. Брук шалвари нархи 240 сомон дорад. Ҳам кабут дорад, ҳам сабз дорад. Баъд расветкошам ҳастай. Духтаракони платьё омадаи размерош ҳастай 200 сомон нархошон. И боло чи? Ниёрам 200 сомонӣ духтаро. Болой болош чи? Ино духтаро ҳамаш юбка дорам, баъд киртачакошон аҷоибот хушро качество хачам. Нархошон 220. 220 сомонӣ размеро стандарт 46, 48, 50 пушта мешаванд хеле. Баъд духтаракони платьёшон бо ҳаста нигоҳ кунем, бо арзон мекунанд савдогара рақамошон мондам нависен. Ин эш чанда духтара? Ё чи? Ниё ҳаста духтаро 250 сомон абая. Байна гармошка ни намуд абаёи ва материалошон мисри аҷоибот качество дора. Ё чанди? Ниё 250 духтарако. Ини материало итальянски дора. Ирам аҷоибот хушра нигоҳ кунед. Ёрам 250 сомон буда духтарако. Диден размерои калон доранд духтаро. И парачи? Ё 200. Не платьё 200 сомони духтарако нигоҳ кунед. Бо арзон мекунанд духтаро. маълумот дора ай рақамҳои савдогар мегиранд духтаро. Ани духтарако боло диден аксия кардаген 200 сомонӣ будан ҳоз чанд шудаги? 150 сомонӣ кардаген материалошон мислиям хеле дастакошон галак дора аҷоиб. Шуро материалорон ғавса какай тана вообще наметова духтаро. Ини ё чандия? Ниёрам 180 сомон аксия кача духтарако. Баъд духтарако бисёратонам хеле буркакои шалвар мепурсен. Тоби стона духтарако мувофиқи талаби шумо 50 сомонӣ? 40 сомон буда духтаро. Аксия 50 буда 40 сомон кардаген. Ина расветкош материалшон аҷоибот хушро гафрияю. Хай материали сезония хулас. Ина 40 сомон материали неш паплина кай. Паплинашон 30 сомонӣ буда духтаро. Ини ё чандия? Ё чанди? 40 сомон. 40 сомон духтаро материалошон маечни будай. Размерои калона кан духтаро ина расветкош. Неёши? Ирам 40 сомон духтаро. Бо маълумоти пурара яхчон мегирем, бо сурати адел мепатун. Айда арзон дорам, бо айда қимат чам доран духтарако. Иш чанд сом? 40 сомон духтарако. Духтарако бо ини намуд кардиган омадагиан ду тарафа материалошон гирбишинай. Размерош ҳастай нархошон 240 сомон. Ина расветкош духтаро. Ина 3-4 намуд тигровка дора. Баъд ниёз якум нишода намои расветкош. Ина бо тигри майдак доран духтаро. Размеро ҳаст. Нархиш 240 сомони духтарако.